Барои боз ҳам барои шумо наворҳои хубро бо сифати аъло сабт кардан мо телефони худро иваз мекунем, мегузарем ба iPhone 16. Распаковка. Таҷҳизотҳои гармдиҳанда, радиатор, бетозагӣ либоси тоза намешавад. Ана михел мошинаи ҷомашӯӣ бо нархҳои дастрас, бо тахфифи 30%. Суроға: шаҳри Душанбе, кӯчаи Айнӣ, 71, каср 48, 4, бинои аэропорт. Дар ягон мағоза тахфиф нест. Ҳол тахфифҳои соли навӣ пеш аз соли нав мешавад. То соли нав як моҳи дигар. Барои чӣ? Хонада як ду чи дар кора, тахфиф қатибо арзонтар меғалтад. Барои ҳавай ҳастай дар мағозаи Кукмара, саҳифашон дар омада бинед. Азизон, мағозаи зарфу техникаи Кукмара ба муносибати сесолагии фаъолияти худ дар ҳама намуди молу маҳсулоти мағоза 30% тахфифро эълон менамояд. Дар ин ҷо шумо маҳсулотҳои баландсифатро, ки истеҳсолашон Эрон, Хитой, Дубай ва Русия аст, дастрас менамоед. Техника, техникаи маишӣ, зарфу чиниворӣ ва дигар молу ашёҳои лозимаи рӯзгорро бо 30% тахфиф харидорӣ намоед. Ҳар нафаре, ки аз молу маҳсулоти баландсифати мағозаи Кукмара харид мекунад, ӯ бюҷети хонадони худро бой мекунад, чунки молу маҳсулоти мағоза солиёни зиёд дар хонадони шумо хизмат мекунад. Чун ҳаво сард шуда истодааст, барои молу шумо чӣ бештар зарур аст? Анамин гуна таҷҳиз. Бо дастони худ модари шумо. Албатта, албатта, зинда бошед. Хуш бар ҳолтон, бародарон. Поянда бошед, модар. Ороми ҷонам, ширин забонам, бусидани ту хумор чу бар лабонам, нури чашмонам, дардат ба ҷонам. Холаш подарка овардак да духтари ма. Аҷон, спасибо гуфти холаша? Успеть накардем, духтарам. Спасибо гуфт холаша. Спасибо. Ҳо, дуду диди, ҳама чизе дар кори та оварда. Принцесса диди. Подарка. Бӯи подаркаи одаморо дар пеши қичон проверка мекунад. Подарка нағз мебинад ва подарка рангешаш, подарка қабул куня нағз мебина. Сумка, духи дошта бо эҳе, полный парфюмерия. Духтари ма пушчид чизи шумедагиш, зубная паста исче, лезинка диди, э, додар вайби. Не, зубной паста. Зубная щетка. Мехалки, бачаҷон, нагирифти? Ҳо, зубная паста. А янгашам ку, бин, чӣ оварда янгаш? Зубная щетка, щетка. Дӯстони азиз, чемай ҳамун ки шиштаген инамҷа маро ози тамошо дорен, шумо метавонед, ки ним соати вақтона дар ҳамин телефони бечоратон гузаронену пул кор кунед. 21 рӯз пас 5, 10, 20 ҳазор сомонӣ бо ёрии апаи Нилуфар. Апаи Нилуфар дар ширкати Фаберлик старший директор шуда кор мекунанд. Ҳама духтарора, занҳоро ба кор даъват кардестай ва мехоҳад, ки кора ёд тия. Ягон сум намегира, регистрация, обучение бесплатно, просто савоб гирифтан мехоҳад, тамом. Бе хариду фурӯш, айхона берун набаромада, даи хунукӣ, бо ёрии анами телефон, бе диплом, сертификат, ягон чи дар кор нест, забони русирам дар кор нест. Метавонед, ки хонада шиштагӣ пул кор кунед. Харида намефурӯшен. Не, хариду фурӯш тамом шудагия дар ширкати Фаберлик, уже просто онлайн кор мекунед, тамом. Не ки ба наздикӣ бо 100 000 рубли директоро да туҳфа мекунанд, Ветнам тамошо рой мекунану як ала подаркҳо дора. Ту кучина дастоб тар мекунӣ, ту ин кора тар мекарда. Кан, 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 дастат бардор, тағои. Сарам дард дора, ки паписчико мекафа сарам. Ай, саҳара сарам дард дора. Распаковка чек, дӯстони азиз. Дар ин ҷо мо дорем дон дон вупи пай. 100 сол нахӯрда будем. Иро бинем, чӣ аппетитне. Чӣ вупи пай. Боз мо дар ин ҷо дорем, вау, трайфли. Диде, вау мега. Трайфли деонасы. И хеле трайфли афтш хушрӯ ма дар ягон ҷо надида будам ва инҳоро ҳозир мо мехӯрем. Қати анами бачи чашка. Буки худат хӯрдаанги. Шоколадай и. Буги бихохи. Дасто шоколадовӣ меша гуфта, олуда меша, ягон чизо гуфта. Ай кадомш мехӯрӣ? Ай и? Ё ки ай и? Малина мехоҳ? Малина. Клубник? Ҳамин? Ина, и клубник хракая. Чӣ хебда? Ба маҷа? Ба маҷа бугӯ. Значит, мо маззаи ин трайфлҳоро медонему як бори дигар мечашем. Ма клубник табхида. О! Тамом гашт. М. М? М. Ина мемехӯрӣ? Ҳами? Ина. Хуб омаза. М? Чӣ? Дорам бачилик нишон додам. Буха ина мира. Ина мира буха. И бачилик нишон додан ёд гирифта бачка. Инта. Ай, ёр, як кори дигар ёд, як кори нав ёд гирифт. Бухо, ина мира буха. Дастор шуморо вайрон кардисти, Муҳаммад. Подписчико, инро ма апай Гулшан гирифтам. Ҳама шинохта. Сармам сахт дард дошт, ки уже як вилка хӯрдум, сарам соз шуд. Трайфлушка таком подписчико. Ду слой бисквит дора, ду слой крем дора, подписчико. Ма. Буги. Чизе ки маъқулайта. Ана ма ягон бор вупи начашидагӣ набудам, подписчико. Ҳозир мечашам. Ина. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ма ина мандаринча болоша темега. Чой будагам таря? Ма Ба як хулоса омадам, ки ҳам хел бад ҳаста мегирам, мехӯрам, барои ки вилка қин. Анда ба маза бачо. Ҳозир апай Гулшат наличи дора. Ҳами ҳозиро ман медонам, бисёритон афорид, ки инаха чои гарм баъди ранги мав бачам бишина, ширинӣ хӯрем баъди авқот, как раз бегаҳ баъди авқотай метавонем, ки заказ кунем. Бо чанд намуд салатҳои фунчоза, мясо с овощами, хеле чизакорам наличи дора. Як бор саҳифаш дароем, сторисоша бинем, мефаҳмам, ки чи наличие, чи не. Як гала чиз наличи дора. Инами гудак фрукт чи болоша выбор када хӯрда иста. Ина мега, ин манеш ки ами шоколадча ту бихӯр, мандаринша ма таптема бихӯрам. Амҷа ма кор омадам, подписчико. Ма кор, ма ами корбо миём, банам хеле мара пешвоз мегирам. Савдо нест. Ай, бе савдо гира. Ин калонка кия? Ин ҳама калонка шумо поён дорам. Микрофон дар дасти мо омад, подписчико, очереди ман. Дӯстони азиз, ами рӯ парои чорум дарвоза, пеши банки Эсхата, свадебный салон Милод, дуюм этаж. А? Ина ин мошина кӣ мегирифта боша баъди и гуда? Иққа девона мекуна, ҳамара меҷиқа. Ира бине. Чо ба фикриш мегудаги хела? Ина бибиш омад. Биби буго. Биби буго. Биби буго. Ина ми дарам ахкам када. Биби буго. Биби. Биби буго. Биби буго. Биби буго, биби. Ашалом буго. Ачалом. Ачалом. Мошоло буго. Ма мошоло буго. Баба ча мошоло буго. А, подписчико, омадина бегаҳ ҳозир нишонтон метиҳем, ки куҷо рафтем. И гудак ба тарафш гав зади, севдаҳанша дандонуша. Дина бега ма куҷо рафтем, ҳозир нишонтон метиҳем ояндада. Просто дина шав шид, ба зарядам кам буд, намондам. Торговый центри нав кушода шудаем, Гулдаста, до тарафи 82. Ана ма дар Инстаграм дидам, як магазин скидка сар будаем. Чёрная пятница, чёрная пятница. Ба ҳамуҷа рафтам, ҳамун торговый центр дидам, дар ҳамуҷа буда ӯ магазин. Ҳозир ман мемонам, бине. Мо кати бачачашкамон садик бинӣ рафтестем, подписчико. Ина. Вау! Вау! Садик мерава бачама калон шидай. И? Ана, ва, стульчику бин. Бра, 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 пишин, бра, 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 бра. Вау, бра, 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 бра. Муҳаммад, рафтем. Ё бина. Мо просто диданӣ омадем, Муҳаммад. Ё уже инҷа истода намеравад. Рафтем. Не, не. Ами памперс. Проблемаш памперса, тамом. Биё. Рафтем, Муҳаммад. Рафтем, хона бирем.